баҳси Роналду баъди бохт аз Ал-Ҳилол. Президенти Ла Лига Оиди Мбаппе гуфт қоидаи нави футболӣ корти кабуд дар вақти бозӣ. Ин ва дигар мавзӯъҳои ҷолиби футболиро дар навори худ манзури шумо мегардонем. Лутфан канали моро бо лайк гузоштан зери навор ва обуна шудан дастгирӣ кунед. Мо бошад шурӯъ мекунем. Дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати Ягекс омода шудааст. Рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати Ягекс боз ҳам ҷолибтар гардонед. Он ҷо регистрация осон буда, пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. Ана барои обуначиёни канали Фут бародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо промокоди Touchfoot ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. Силкаи заруриро дар комментария мегузорем. Ба ҳама муваффақият. Президенти Ла Лига чунин мешуморад ки Мбаппе бояд зудтар ба Реал Мадрид ояд. ҳар рӯз ман пайвастшавии ӯро ба Реал наздиктар мешуморам. Ӯ бо ПСЖ тамдиди ҳамкорӣ нахоҳад кард. Шояд ман иштибоҳ кунам, вале дар 26-солагӣ Мбаппе бояд дар дастаҳои бузург баромад кунад. Дар дастае ки номи худро дар таърих монанди Криштиану ё Месси навишта тавонад. Чунки рӯзе ки аз футбол меравӣ, аз худ номе боқӣ монда бошӣ. Реал бренди калони ҷаҳонӣ аст, ана ПСЖ бошад инро надорад. Агар ман мушовири Мбаппе мебудам, ягон чизи дигарро фикр накарда ӯро фигураи асосӣ дар солҳои дароз месохтам, гуфт Хавиер Тебас. Директори варзишии Барселона Деку чунин мешуморад ки кори Хавиро он қадар қадр намекунанд. Кандидатураи сармураббии ҷадид бо президенти даста мувофиқа мешавад. Ӯ мутахассисе хоҳад шуд ки характеристикаи шабеҳ ба Хави дошта бошад. Нафаре ки ба ҳолати даста мутобиқ шуда тонад, кор бо ҷавононро дӯст дорад. Илова бар ин, соли оянда харидҳои калон дар нақша нест. Рафтани Хави ногаҳонӣ шуд. Сармураббии ҷадид ҳоло маълум нест ва кори Хавиро қадр накарданд, вале ман ба ӯ 10 аз 10 мегузорам. Ӯ қаҳрамони Ла Лигаи соли гузашта шуд. Имсол бошад дар моҳи январ кай одамон хулоса бароварда Реалро қаҳрамон мегӯянд. Хуб ё бад бозӣ кардани моро баҳс кардан мумкин, вале вазъро катастрофа гуфтан хатост. Чизе ҳоло ҳал нашудааст. Баъзан мо ба сатҳи худ сазовор бозӣ накардем, гуфт директори варзишии Барселона. Маълум шуд ки клуб Барселонаро роҳбарӣ нахоҳад кард. Президенти Барселона Жоан Лапорта мехост ки маҳз ӯро сармураббӣ таъин кунад, вале тибқи хабари Каталония Радио омадани клуб ба Барселона амалӣ намешавад. Клуб мехоҳад 1 сол таътил гирад ва на занги клубу даъвати дигар даста аз фикраш намегардонад. Совети байналмилалии футбол ки ба татбиқи қонуни футболӣ машғул аст, тасдиқ кард ки ба бозӣ истифодаи корти кабуд ҷорӣ мешавад. онро барои фолҳои тактикӣ доварон нишон хоҳанд дод. Бозингаре ки корти кабуд мегирад, 10 дақиқа аз майдон берун карда мешавад. дирӯз дар Арабистони Саудӣ бозии дӯстона байни Ал-Наср ва Ал-Ҳилол баргузор шуд. Рақобат бо ғалабаи меҳмонон бо ҳисоби 0-2 анҷом ёфт. Дар дақиқаи 17-уми бозӣ Милинкович Савич паси ҳамдастаашро бо зарбаи зебояш ба кунҷи дарвоза ба гол табдил дода тавонист ва ҳисобро боз кард. Дар дақиқаи 30 бошад, голи дуюмро ба дарвозаи Ал-Наср Алдавсари бо партофт аз болои сари дарвозабон вориди дарвоза сохт. Дар ин бозӣ Роналду аз дақиқаҳои аввал ба бозӣ баромад буд. Ҳамлагари португалӣ нав аз ҷароҳат баромад ва худро роҳат ҳис намекард. Чихеле ки манбаъҳои дохили даста хабар медиҳанд, баъди бозӣ Роналду ба бозингарон муроҷиат карда гуфтааст ки онҳо ба таври зарурӣ талош накардаанд. Ба ақидаи ӯ, ҳарчанд бозӣ дӯстона буд, бояд ки ба ҷои тамбалӣ ҳама корро барои ғалаба мекарданд. Баъдан Роналду варзишгоҳро худаш танҳо тарк карда рафтааст. ба ҳамин навори мо ба анҷом мерасад. Шумо бо Криштиану розӣ ҳастед? ҳатман дар комментария фикратонро нависед ва наворҳои ҷадидро аз канали Фут бародарон мунтазир бошед.